Салом алейкум, дӯстони азиз. Агар ҳуҷҷатҳои шумо тамом шуда бошад, хоҳед ки аз границаи Қазоқистон гузаред, марҳамат ба ширкати Муҳиддин занг занед. Суроға метро Водни стадион. Ба мошинои замонавӣ шуморо бурда меоранд. Худованд нигаҳбонатон. Механдӣ. Е боғ маъқул шид охи? Бале. Бале. Саломат бошӣ. Аз шиносоӣ шодам. Номи чӣ буд? Руха. Руха? Руха. Руха ҳаму чия? Паша, я? Руха. Не, Рухшона, Руха паша не. Ба паша чӣ меша? Муха. А, муха. А шумо Руха? Ҳо, Рухшона. А, Рухшона, Рухшона. Номи шумо чӣ буд? Номи ман Дима. Димаш чи айбо? Дима Дилшод. Фаҳмо. Хай марамат гузаштан гире. Инами ҷувор да вақто об буд, ози нестай. Хай дига соз тинҷ. Руха. Руха Димка. Не Димка, не Дима. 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 Хай зинда бошӣ. Ягон хизмат, ягон проблема надорӣ охи? Агар ягон чӣ боше, мо хеле бача анча-манча нестем. Бачаҳои ҳозират агар проблема бугу ку, пеш-пеш мегрезад. Э, ма пеш-пеш не, ма ҳамо қафо мегрезем. Механди, а? Яке агар хафа шуда бошӣ, рост бозори кӯҳна ягон китобшо мехарад. Ҳамин мардак бои хе бигирем агар. Приём. Ке, кайсти? Та пешат нигоҳ намекунӣ? Пеш ман нигоҳ кардистам. Ҷон, ин мара зад. Ки? Инами. Иш набоша. Айсибе? Чида мезани ра? Тай систе. Ман задам ягон гап дорӣ? Бобо пеша нигоҳ намекунӣ, та бо арӯси моро мезанӣ. Як кешиде, чӣ вое маки дорӣ? Э, бе бе бародар, даста бигӣ. Мезани як ба як. Мезанам? Э, мезанам, як ба як мезанам. Ки ҷон бизан, шата қати даруш бизан, зурут намерасад ами. Биё. Ая! Бес бародар, ту чӣ ҷанга сар нокада? Аята файрод кадеси? Бу! Ина ҳамиай. Ассалому алайкум, духтараи хушрӯ. Мебахшед, духтараи хушрӯ, як суҳбат мекардем ҳардумон, бисёр нағз мешида. Духтараи хушрӯ, ман рости гап ҳами чанд бор шуда ҳами боғ миём хита надидам да, як бор дидам да, кем дигар надидам. Рости гап ганда маъқул омада да. Ҳамаи чӣ дорум, хона дорум, мошин дорум, чандта точкаҳои магазин дорум, чанд заправка дорум, ҳамаи чӣ дорум. Фақат медонӣ чӣ, духтараи хушрӯ, мада фақат як зан намераса. Зан. Агар шумо розӣ боше, мо соҳиби зан мешем. Чӣ гуфте? Розие? Ман розӣ. Розӣ? Розие? Ҳо, ман розӣ. Бира зан бигӣ.